салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. аз маросими қуръакашии лигаи чемпионҳо оғоз мекунем. дирӯз қуръакашии лигаи чемпионҳо дар шаҳри Монакои Фаронса баргузор гардид ва дастаҳои роҳёфта аллакай рақибони худро муайян карданд. баъзеҳо хушҳоланд, баъзеи дигар ғамгин. масалан, гурӯҳи аз ҳама серғавғо гурӯҳи F мебошад ки он ҷо ҳар чори дастаҳоро метавонем фаворит биҳисобем. ПСЖ, Боруссия Дортмунд, Милан ва Ньюкасл Юнайтед дар ин гурӯҳ қарор гирифтанд ки ҳатто зуртаринашро интихоб намудан мушкил ба назар мерасад. махсусан баъди рафтани Неймару Месси ва чанд футболбози дигару нозу нузи рӯзҳои охири Мбаппе дастаи ПСЖро аз ҳаққи фаворитӣ дар назарҳо маҳрум сохтааст. Ньюкасл ба мухлисон баъди ҳунарнамоии хеле олӣ дар мавсими гузашта умедҳои зиёд бахшидааст ва ҳатто бархе аз коршиносон ин дастаро яке аз дастаҳои ба плей-офф роҳ меёфтагӣ унвон медиҳанд. Боруссия ҳарчанд дастаи хуб аст, аммо дар чунин мусобиқаҳо ба қавли рӯзҳо аксарияти вақт мухлисонашро падвадид ҳам кардааст. Милан дар қатори Ньюкасл феълан дастаи бебаҳона аст ки мавсими гузашта то даври нимниҳоии лигаи чемпионҳо рафта буд. Бавария Манчестер Юнайтед, Наполи Реал Мадрид, Арсенал Севилия, Манчестер Сити Лейпциг, Барселона Порту ва Бенфикаву Интер ба қавле ҷойҳояшон гарм аст. дар қатори маросими қуръакашӣ ҳамчунин УЕФА маросими супоридани ҷоизаи беҳтаринҳои солро низ доир кард ки бешубҳа дар ин маросим аз миёни мардон ба қавле кормандони дастаи Манчестер Сити аз дигарон як сару гардан болоӣ доштанд. ҷоизаи беҳтарин сармураббии солро аз миёни бошгоҳҳои аврупоӣ дар мавсими гузашта Хосеп Гвардиола соҳиб шуд ки бо футболбозони кабудпӯши худ ба қавле дар се фронт чемпион шуданд ва аз ҳама асос ҷоизаи лигаи қаҳрамонҳоро гирифтанд. дар мавсими гузашта дастаи Манчестер Сити зери раҳнамоии Гвардиола ғолиби лигаи чемпионҳо, суперҷоми УЕФА, премер-лигаи Англия ва ҷоми Англия гардида буд. испаниёи 52-сола барои дарёфти ҷоиза аз сармураббии Интер Симоне Инзаги ва сармураббии собиқи Наполи Лучано Спалетти бештар овоз гирифт. дар баробари исми сармураббиҳои сегонаи аввали рӯйхат исми чанд сармураббии дигар низ нашр гардидааст ки инҳо Роберто Дезерби сармураббии Брайтон, Микел Артета Арсенал, Златко Далич мунтахаби Хорватия, Хосе Луис Менделибар аз Севилия, Дидье Дешам мунтахаби Фаронса, Дэвид Моес Вест Хэм, Франк Эс сармураббии Ланс мебошад. аммо мавқеъҳои аввалу дуюмро ҳамонҳое касб кардаанд ки муйсар надоранд. ин пушти худ ҳикмате дорад вақте мегӯянд одамони кал донотар мешаванд. аз миёни қариб миллион футболбози бошгоҳҳои аврупоӣ ягона нафаре ки бидуни ягон шаку шубҳаву баҳсу гапу калочаҳои зиёдатӣ беҳтарин футболбози мавсими гузашта бояд интихоб мегардиду гардид Эрлинг Ҳоланд мебошад. ин футболбоз дар мавсими дебютии худ дар умум дар 53 бозӣ ба задани 52 гол даст ёфт ва ҳамроҳ бо шаҳриҳо ғолиби лигаи чемпионҳо, суперҷоми УЕФА, премер-лигаи Англия ва ҷоми Англия гардидааст. дар қатори Эрлинг Ҳоланд ҳамчунин исми чанд футболбози дигар аз қабили ҳамдастааш Кевин Де Брюйне ва Лионел Месси низ нашр гардида буд ки билохира барои супоридани ҷоиза исми Ҳоландро ба забон оварданд. мавсими гузашта Месси бо пираҳани ПСЖ бозӣ мекард ва Кевин бошад ҳамчун беҳтарин ассистенти мусобиқаҳои байни бошгоҳӣ эътироф гардида буд. холас Ҳоланд беҳтарин футболбози мавсими гузашта бо фарзияи УЕФА шуд. аммо як чиз бояд фаромӯш нашавад ки гумонам ин охирин ҷоизаи Ҳоланд дар соли ҷорӣ мебошад, чун ҷоизаи тӯби тиллоӣ аллакай соҳиби худро мешиносад. ҳамон ошнои дерин ки соли гузашта чемпиони ҷаҳон шуда буд. бозингарони беорзу ба Арабистони Саудӣ мераванд. ин суханони президенти УЕФА Александр Чеферин аст ки таи чанд вақти охир муқобили гузариши футболбозони номдор бар лигаи Арабистони Саудӣ аст. ӯ ҳамчунин қатъан иброз дошт ки ягон хел дастаҳои арабиро ба лигаи чемпионҳо роҳ намедиҳад. ин дафъа Словенӣ ба он ҷо кӯчидани футболбозонро ба надоштани шӯҳратпарастӣ муттаҳам кард. ӯ гуфтааст ки бозингароне ҳастанд ки ба анҷоми карьераашон наздик мешаванд ва бозингароне ҳастанд ки ба қадри кофӣ шӯҳратпараст нестанд ки ба
топ 5 лигаҳои аврупоӣ талош бикунанд. боварӣ надорам ки бозингарони беҳтарин дар авҷи шӯҳрат ба Арабистони Саудӣ бираванд. вақте ки мо дар бораи онҳое ки ба он ҷо рафтаанд мешунавем, касе намедонад ки онҳо барои кӣ бозӣ мекунанд. ин асосан матбуотро ба худ ҷалб мекунад, на ҷомеаи футболи аврупоро. мо мебинем, аммо ман як лаҳза бовар намекунам ки ҳодисаҳои рухдода метавонад ба рақобати мо таҳдид кунад. Арабистони Саудӣ дар Лигаи Чемпионҳо нахоҳад буд. президенти УЕФА сахт мухолифат кард. 16 август Карьера дело Спорт дар такя ба як инсайдер навишт ки Ассотсиатсияи футболи Арабистони Саудӣ эҳтимол дорад ки як бошгоҳи чемпионати маҳаллӣ дар Лигаи Чемпионҳои 2024-2025 иштирок кунад. ҳатто гуфтанд ки намояндагони футболи Арабистони Саудӣ пайдо карданд роҳеро ки чӣ тавр барои ғолиби Лигаи Арабистони Саудӣ даъвати махсус дарёфт намоянд. онҳо ҳатто барои мавзӯъ бо роҳбарони УЕФА ҳамоиш ташкил карданӣ буданд. роҳбарони футболи Арабистони Саудӣ мехостанд ки ин обрӯи футболи маҳаллиро боло барад ва тимҳои Арабистони Саудиро ба сатҳи беҳтарини ҷаҳон расонад. аммо ин мавзӯъ зуд хомӯш карда шуд, зеро Александр Чеферин изҳор дошт: мо ҳатто имкони куч ба хориҷ аз Аврупоро баррасӣ накардаем. бигзор он Арабистони Саудӣ бошад ё ягон кишвари дигар. ман фикр намекунам ки имконияти калон барои гузарондани финали Лигаи Чемпионҳо берун аз Аврупо вуҷуд дошта бошад, гуфтааст Александр Чеферин. хулас Александр Чеферин ба қавле бо думи шер бозӣ дорад. агар шайхҳои араб ба қавле сарашон вайрон шавад, соли гузашта худи Лигаи Чемпионҳоро мехаранд. пул бошад дар ҷангал шӯрбоб. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.